Ассалому алейкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, рақобатҳои даври шашуми Кока-кола чемпионати Тоҷикистон дар мавсими 2021 имрӯз бо ду бозии воқеан ҳам ҷолибу диданӣ шурӯъ мешавад. Агар ба ман имкон мешуд ҳар ду ин бозиҳоро мустақиман тамошо мекардам, вале ҳоло фурсат аст ки мо танҳо яке аз ин бозиҳоро дар шабакаи телевизионии футбол пешниҳоди шумо кунем ва онҳое ки албатта имкон доранд ҷараёни бозии дигарро мустақиман тавассути шабакаи телевизиони варзиш метавонанд тамошо кунанд. имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб дастаи Равшан бар муқобили Хатлон бозӣ хоҳад кард. ҳарчанд шумораи дастаҳо дар вилояти Хатлон хело ҳам зиёданд, аммо ду дастаи асосии вилояти сернуфузтарини Тоҷикистон маҳз ҳамин ду дастае мебошанд ки яке аз шаҳри бостонии Кӯлоб ва дигаре аз маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар намояндагӣ мекунанд. ҷараёни бозии имрӯзаро ҳамон тавре ки шумо дида истодаед, гурӯҳи доварон таҳти роҳбари Амирҷон Хоркашев қазоват мекунанд, ба ӯ дар канорҳо Вафо Қараев ва Фарҳод Куралов кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Беҳрӯз Муртазоев аст. ҳайати дастаи Равшан барои мо шумо пешниҳод мешавад. биёед таваҷҷӯҳ кунем. дарвозабон Рустам Ризоев рақами 1, футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд. Ҳасан Рустамов рақами 12, рақами 3 Бенҷамин Асамова, рақами 22 Холмурод Назаров ва рақами 2 Сафарали Каримов. дар хатти ним муҳофиза Саидамири Саидаҳмад, рақами 6, рақами 8 Нозимов Абдураҳмон, рақами 77 Кароматулло Саидов, Нодирбек Ибрагимов, рақами 31 ва рақами 11 Шодиҷон Муродов ва рақами 13 Аваз Қамчинов дар хатти ҳуҷум бозӣ мекунанд. тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2-ро имрӯз интихоб карда сармураббии дастаи мазкур Ғайраталӣ Мираҳмадов. ҳайати дастаи ҳарифи онҳо Хатлон бошад. барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. дарвозабон Куае Готсон, рақами 16 футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд. рақами 37 Равшан Азизов, рақами 23 Муҳаммадҷон Насков, рақами 20 Хушбахт Миров, рақами 15 Саидшо Бозоров, рақами 19 Фирдавс Алиназаров, рақами 21 Сорбон Афғонов, рақами 18 Тоҳирҷон Тағойзода, рақами 10 Худойдод Узоқов, рақами 28 Сунатулло Исмоилов ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуллоев ӯ ҳам бо тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 шогирдони худро ба майдон овардааст. хуб, дар мавриди гурӯҳи доварон болотар ба шумо гуфтам ки таҳти роҳбари Амирҷон Хоркашев ин бозиро доварон қазоват мекунанд ва ба ҳайси нозири доварон Юсуф Ишматов аз Бохтар ва комиссари ин бозӣ Бобоҷон Қаландаров аз Душанбе имрӯз фаъолияти худро албатта пеш мебаранд. ҳама чиз тайёр аст барои оғози рақобат ва футболбозони дастаи Равшан тайёр ҳастанд ки аз маркази майдон тӯбро ба бозӣ дароранд. хуб, ҳамин тавр садои уштаки довар баланд мешавад ва ӯ иҷозат медиҳад ки бозӣ оғоз гардад. хуб, бинандагони арҷманд, ҳарчанд дастаҳои мазкур таърихи бисёр гӯем
کلان دارند ولی در همین موسم اشتراک خود در مسابقه لیگ اولی عین زمان آنها از طایفه دستایی هستند که در قسم پایینی جدول مسابقه قرار دارند. روشن بعد از 5 بازی 5 امتیاز به دست آورده است، یعنی به حساب میانه 1 امتیاز در 1 بازی و در زینه هفتم جدول مسابقه قرار دارد. حریف امروزه آنها خطلان باشد با 3 گل در زینه نهم، یعنی زینه قبل از آخرین جدول مسابقه جایگیر شده است. نتیجه های دسته مذکور هم در 4 بازی اولی نشان داده است. نگران کننده است به آن خاطر که در سال گذشته ما دیده بودیم که چگونه خطلان در مرحله یکم چمپیونات خیلی خوب هنرنمایی کرده بود و حتی در زینه دوم بعد از استقلال در مرحله یکم آنها در جدول مسابقه موقع کسب کرده بودند. کرامت‌الله سعیدов خیلی هم خوب توپ را از حریف میگیرد. اکنون هجوم نوبتی را با فوتبالبازان دسته روشن میبینیم. فرصت بسیار خوب میتواند با وقوع پیوندد، پس به داخل جریمه گو، اما این حالت را فوتبالبازی با تجربه خطلان روشن عزیزов برطرف کرد. هرچند آغازی موسم است، اما چطور می‌بینیم نتیجه روشن و خطلان نگران کننده باقی میماند و در صورت پیروزی خود روشن به مراتب میتواند موقعش را در جدول مسابقه بهتر کند و شماره امتیازهایش حتی با دسته دوم فایزکندی واسه میتواند برابر شود و در صورت پیروزی خطلان هم میتواند به میانه جدول مسابقه برآید که این چیز یک مدت البته میتواند از یاد مخلصانی هر دو دسته ناکامی‌های آخر را بیرون کنند. مخصوصا روشن که در دوره گذشته در سفر از دسته دوشنبه با حساب 4-2 ناکام شد. این بسیاری ها را نگران کرد به آن خاطر که روشن به نزدیکی در مسابقه جام کنفرانسی فوتبال آسیا باید اشتراک کنند. حالا هجوم فوتبالبازان دسته روشن را میبینیم، اما در این لحظه باز هم صدگذاری فوتبالبازان مهمان باعث میشود که این وضعیت برطرف شود. عبدالرحمن نازیمов گزارش بسیار خوبی او، اما بعداً توپ را از دست داد فوتبالبازی مذکور. خطلان برای به هجوم گذاشتن امکانیت خود را کوشش کرده است پیدا کند، اما قاعده بازی ویران می شود و با همین در برابر فردوس علی نظرов چون قاعده بازی ویران شد، داور مجبور می شود که رفتی بازی را منع کند. عبدالرحمن نازیمов در مرکز میدان، اینجا توپ اکنون به داور می رسد و او مجبور است رفتی رقابت را چند لحظه هم باشد باز دارد. سفرعلی کریمov پاس به کناری راست، سعید امیری سعید احمد پرتاب توپ از جانب این فوتبالباز و ببینید این وضعیت برطرف کرده شد، اما در بازیافت توپ باز هم فوتبالبازان دسته میزبان فاولند. ادامه هجوم را توسط کنار چپ میبینیم. نادیربек ابراهیمov و توپ از پای فوتبالبازان دسته مهمان از میدان بیرون شده است. آغاز بازی خوب شروع شد با فشار دسته روشن و با فاولی آنها. منتظر میشیم که آیا همین گونه فاولی خود را در تمام مدت قسم یکم دسته روشن نگاه داشته میتواند یا نه. اوت به فایده دسته مهمان است اکنون. خب بعد از خاتمه 5 دوره مسابقه خوجند پیشرفتی را در صدر جدول نگاه می‌دارد و آنها صاحب 10 امتیاز هستند. فایزکند در زینه دوم با 8 امتیاز و استرافشان با 7 گل در زینه سوم جایگیر شده است. همین حالا بینندگان ارجمند اینچنین در ورزشگاه مرکزی شهر استرافشان دسته‌هایی که در قسم بالای جدول مسابقه قرار دارند، استرافشان و فایزکند هم با هم روبرو شده ایستادند. یعنی ببینید در همین دوره مسابقه چشم کوری قرعه ما رو با دو بازی واقعا هم جالب و دیدنی روبرو کرد. در روز یکم دربی سوخت با اشتراک استرافشان و خوجند و همچنین دربی خطلان زمین با اشتراک روشن کلوب و دسته خطلان از بختر و نگفته نماند که دربی پایتخت هم هست در همین هفته. استقلال بعد از برگشت خود اولین بازیش را بر مقابل کلوب مرکزی ورزشی ارتش باید دایر کند و این بازی هم البته در ادامه رقابت های هفته مذکور پیشنهادی شما می شود و می تواند جریان این بازی رو هم مستقیما توسط شبکه‌های تلویزیونی ما روز 9 می روزی غلبه در جنگ بزرگ وطنی ساعت 18 تماشا کنیم. کریمov پاسی به کنار مقابل، ادامه هجوم را با اشتراک فوتبالبازان دیگری دسته روشن میبینیم. نادیربek ابراهیمov و در این لحظه اکنون توپ از همه میگذارد و از میدان بیرون میشود. به تکرار این هجوم را بار دیگر ببینیم. پرتاب توپ به داخل جریمه گاه، اما از همدستهای نادیربek کسی تیار نبود که در این لحظه
аввалин шуда ба тӯб бирасад. махсусан Кароматулло Саидов ки дар канори рост ҳаракат мекард, инҷо имкони қабул кардани тӯбро надошт. ҷолиб ин хоҳад буд ки бинандагони арҷманд имрӯз мавқеи Кароматулло Саидов ва яке аз футболбозони бо таҷрибаи дастаи Равшани Кулоб Сафарали Каримов дар майдон чӣ гуна хоҳад буд. аз бозиҳои қаблие ки мо дидем Сафарали Каримов дар нақши муҳофизатгари канори рост онҷое ки таҷрибаи зиёди бозӣ дорад ҳунарнамоӣ кард, вале дар бозиҳои охир моро дар нақши ним муҳофизатгар дида истодем, лек дар канор не, балки дар марказ. аз ҳамин хотир ӯ ҷои худро бо Кароматулло Саидов то ҷое иваз кардааст. аммо Кароматулло таҷрибаи хуби бозӣ дар маркази майдон ва гӯем бартараф кардани ҳуҷумҳои рақибро дорад ки чанд лаҳза пештар аз ин чизро бори дигар нишон дод. Тӯб дар майдон боқӣ мемонад. идомаи ҳуҷумро бибинем. Нодирбек Иброҳимов боз ҳам аввалин шуда ба тӯб мерасад, аммо ин дафъа дарозии майдон кифоят накард то ӯ тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. бори дигар метавонед бубинед ин лаҳзае ки ба вуқӯъ пайваст. Шодиҷон Муродов пас дод. футболбози мазкур ҳам бисёр бозигари ҷавон аст ва ҳамакнун мо дида истодаем ки дар ҳайати асосии Равшан дар муқоиса бо бозиҳои қаблӣ баъзе тағйиротҳо ҳам ҳастанд. чӣ тавре ман болотар гуфтам, натиҷаи бозии гузашта бар муқобили дастаи Душанбе умуман роҳбарияти ин тим ва худи футболбозону мухлисонро қонеъ намекунад. ба он хотире ки Равшан дар сафар дар баробари яке аз дастаҳое ки миёнаҳол аст дар ҷадвали мусобиқа бо ҳисоби 4-2 бо ҳисоби калон ноком мешавад. боз 4 гол ба тури дарозаи худ сар медиҳад ки ин чиз гӯем як ҳолати нигаронкунанда барои дастаи мазкур аст. аз ин хотир дар ҳайат баъзе тағйиротҳо имрӯз буданашро ҳам аз эҳтимол дур намекарданд коршиносон ва ҳамин тавр ҳам шуд. Бенҷамин Асамоа ба хати дифои марказ баргашт ва ҳамчунин ба майдон Шодиҷон Муродов баромадааст ки онҳо мутаносибан Наврӯз Рустамов ва Анвар Муродовро дар ҳайат иваз карданд ки ҳарду дар бозии гузашта дар хати ҳуҷум бозӣ карданд, аммо натиҷаҳои хуб нишон надоданд. Ғайраталими Раҳматов маҷбур шуд ба чунин тағйиротҳо даст занад. ва дар хати ҳуҷум акнун ба ҷои ду футболбозе ки болотар ишора кардам, футболбозони ҷавон Аваз Қамчинов ва Шодиҷон Муродов аз дақиқаи аввал бозӣ карда истоданд. хуб тағйиротҳои болотар ишора кардаму вобаста ба мавқеъгирии футболбозон албатта ҷо дорад, аммо бевосита агар ба хати ҳуҷум таваҷҷӯҳ кунем ки киҳо Наврӯз Рустамов ва Анвар Муродовро иваз карданд, пас маълум мешавад ки инҳо ду футболбози ҷавон Аваз Қамчинов ва Шодиҷон Муродов ҳастанд. партоби тавили тӯб аз сӯи футболбозони дастаи Хатлон. инҷо мубориза идома дорад. бозигарони дастаи мазкур кӯшиш доранд дар нимаи майдони ҳариф тӯбро соҳиб шаванд, аммо азодаи кор намебаранд. Равшан ҳоло фурсати ба ҳуҷум гузаштанро пайдо кард. як имконияти дигар барои онҳо. идомаи ҳуҷумро мебинем. Шодиҷон Муродов зарбаю ва дар ин лаҳза ин вазъият бартараф мешавад. акнун имкони ба аксул ҳуҷум фирор кардан барои футболбозони дастаи меҳмон пайдо мешавад. оё аз ин чиз истифода бурда метавонанд ё на? ҳоло хоҳем дид. Сунатулло Исмоилов тӯбро аз даст медиҳад ин футболбоз, аммо ҳамдастояш кӯшиш карда истоданд фишор биёранд ва кӯмакаш кунанд, лек ин чиз ҳам таъсири худро нарасонид. баръакс дар ҳайати дастаи Хатлон мо ба фарқ аз Равшан дар бозии имрӯза ягон тағйиротро намебинем. ҳамон 11 нафар футболбозе ки дар бозии гузашта бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш бозӣ карда буданд, имрӯз ҳам аз дақиқаи аввал дар ҳайати дастаи Хатлон ба майдон мебаранд. умуман дар ин тим ба ротатсия даст задан кори бисёр мушкил аст, ба он хотире ки дар курсии бозигарони эҳтиётӣ футболбозони зиёд нест ва мураббӣ доимо маҷбур мешавад аз ҳамон футболбозоне ки гӯем ҷисман тайёр ҳастанд барои бозиҳо кор гирад. аз ин хотир мо тағйиротҳои ҷиддиро дар ҳайати дастаи Хатлон давр ба давр умуман мушоҳида намекунем, гӯем ҳам дуруст мешавад. хеле хуб инҷо ҳаракат карда истодааст муҳофизатгари канори дастаи Хатлон ва чӣ тавре ки дидед дар лаҳзаи қаблӣ Саидшоҳ Бозоров буд ки иҷозат надод футболбозони Равшан дар нимаи майдони онҳо албатта тӯбро гирифта ҳуҷумро идома диҳанд. агар ба ҷадвал таваҷҷӯҳ кунем, пас маълум мешавад ки дастаи Хатлон дар баробари гӯем имтиёзи кам ба даст овардан яке аз он тимҳое ҳаст ки дар ҳамин мавсим шумораи хело ками голҳоро мезанад. онҳо 3 гол ба дарвозаи ҳарифон зада, 4 гол ба тури дарвозаи худ сар доданд. ва ин натиҷаи гӯем нигаронкунанда албатта боқӣ мемонад.
ҳамчунин дар мавриди Равшан ҳам бояд бигӯем ки даста ҳоло хело шумораи ками голҳоро ба ҳадаф мерасонад ва дар ин лаҳза офсайд ба қайд гирифта шуд. бори дигар метавонед бубинед бинандагони арҷманд лаҳзае ба вуҷуд омадаро инҷо бисёр ҳам дурусту дақиқ барои мо шумо нишон медиҳанд ки офсайд буд ва бо ҳамин ҳуҷуми навбатӣ дастаи Равшани Кулоб бартараф мешавад. хуб Равшан дар 5 бозии қаблӣ 4 гол задааст ва 6 гол ба тури дарвозаи худ сар буда. инҷо ҳам нишондиҳандаҳои омурӣ он қадар хушбинкунанда нестанд. Нодирбек инҷо ба тӯб расида натавонист ва ҳатто метавон гуфт ки партоби тӯб аз ҷониби ҳамдастааш ҳам он қадар хуб набуд. каме босураттар ва бо ҳамин Нодирбек имкони аввалин шуда ба тӯб расиданро аз даст медиҳад. Фирдавс Алиназаров тӯбро ба муҳофизатгари худ баргардонид ва акнун Хушбахт Миров дар ин лаҳза кӯшиш кард аз ин ҳолати мураккаб берун шавад. дар натиҷа баъд аз зарбаи ӯ тӯб ба футболбози дастаи мизбон мерасаду аз майдон берун мешавад. ва Равшан фишорро хело ҳам зиёд мекунад дар наздикии дарвозаи ҳариф. худи Хатлун ҳам бошад кӯшиш карда истодааст дар чунин лаҳзаҳо бо истифода аз пасҳои кӯтоҳ ва миёна аз фишори рақиб халос шавад. дар ҳамин давр инчунин мо шуморо рақобатҳо бо иштироки дастаҳои Куктош Душанбе рӯзи 8 май ва рӯзи 9 май рақобати Файзканд ва Эсхата интизор аст. шояд шумо савол диҳед ки чаро бозиҳои Иста Равшану Хуҷанд ва Равшану Хатлон барвақттар сурат гирифт. гап дар сари он аст ки ин ду бошгоҳи мо яъне дар назар дорам Равшан ва Хуҷандро дар ҳафтаи дар пеш истода тайёриҳои худро ҷиддитар мекунанд ва аллакай бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё бо иштироки онҳо шурӯъ мешаванд. аз ин хотир федератсияи футболи кишвар ҳам тасмим гирифт то баҳри омода ҳарчи беҳтар хубтар омода шудани ин дастаҳо гӯем як каме тақвими рақобатҳоро дигар кунанд ва ба онҳо имкон диҳад ки бозиҳои худро барвақттар доир кунанд ва тамоми таваҷҷӯҳи худро ба мусобиқаҳои осиёӣ равона созанд. Фирдавс Алиназаров дигар бора бо тӯб худи Фирдавс. хуб аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. Сафарали Каримов пасиҳо ба ҳамдастааш. Кароматулло Саидов аваз Қамчиновро мебинем ки акнун суратафзӯӣ мекунад. ӯ беҳтарин нишонзани мавсими гузашта дар лигаи якуми футболи кишвар буд ва дар ҳайати дастаи Равшан ҳам ҳоло ҳатман ҳаракат мекунад натиҷаи беҳтари худро нишон диҳад. боз як партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳангоми ирсоли тӯб аллакай он марзи майдонро убур карда буд. аз ин хотир довар ишора мекунад ки аз назди дарвозакӯҳаи Готсон бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. такрори ин ҳуҷумро метавонед бори дигар бубинед. бале тӯб аллакай аз майдон берун шуда буд. зуд футболбозони Равшан дигар бора тӯбро ба худ баргардонида истоданд. Саидамири Саидаҳмад тавассути канори рост ба ҳуҷум пайваст мешавад, аммо дар ин лаҳза имкони аввалин шуда ба тӯб расидан барои ӯ пайдо нашуд. Аваз Қамчинов хело хуб ҳаракат мекунад, аммо баъдан тӯбро аз даст дод футболбози мазкур ва бозигарони Хатлон барои он ки як илоҷ карда хавфу хатарро барои чанд лаҳза ҳам бошад дур кунанд, зуд тӯбро аз майдон зада берун карданд. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшанро метавонистем бубинем, аммо ин вазъиятро футболбози бо таҷриба Равшан Азизов бартараф кард. ҳамону Равшан дар фишор овардан фаъол аст. Кароматулло Саидов партоби бисёр ҳам хуби тӯб аз ҷониби ӯ ва дар ин лаҳза чӣ тавр мебинед имкони зарбазанӣ ба Абдураҳмон Нозимов дода нашуд. аксул ҳуҷуми футболбозони Хатлонро мебинем. Ҳамроқулов паси ӯ ба канори рост. идомаи ҳуҷум бо иштироки футболбозони дастаи меҳмон. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. фурсати зарбазанӣ пайдо намешавад, чун дар ин лаҳза дифогари Равшан тавонист ин ҳолати ба вуҷуд омадаро бартараф кунад.
хатлон дар аксулҳуҷумҳо ва суратафзоие ки тавассути гӯем контрҳамлаҳои худ метавонад ба вуҷуд орад, яке аз дастаҳои намунавӣ дар Лигаи олии футболи кишвар дониста мешавад. аз ин хотир равшанро зарур аст ки аз ин ҷиҳат эҳтиёт ҳам бошад. худоидод узоқов дар назди тӯб. партоби тӯб аз ҷониби ӯ. тӯб дар майдон ба ҳар ҳол боқӣ мемонад ва довар акнун чӣ ишора мекунад? боз ҳам зарбаи кунҷӣ, аммо аз канори муқобил ин дафъа. биёед бубинем. ба ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ будааст ва акнун идомаи вазъияти навбатии стандартиро бо иштироки футболбозони дастаи хатлон мо шумо шоҳид мешавем. тоҳирҷон тағоизода барои иҷро кардани зарба тайёрӣ дида истодааст. партоби навбатии тӯб ва Рустам Ризоев кӯшиш кард дар ин лаҳза тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад. хуб, Сорбон Афғонов дар ин лаҳза каме эътироз баён мекунад аз ҳаракати футболбози дастаи Равшани Кулоб ва довар ҳам ба таври шифоӣ каме ба бозигари дастаи мизбон огоҳӣ дод. хело хуб, чӣ гуна имконият ҳисоб кушода мешавад бинандагони арҷманд ва ҳамин тавр дастаи хатлон то ҷое ба таври ғайриинтизор тавонист дар оғози рақобати имрӯза ба дарвозаи дастаи мизбон гол занад. Фирдавс Алиназаров аз аут тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон мекунад ва ҳамдастаи ӯ ки он ҷо озод буд бе ягон мамнуият тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кард. ҳамдигар нофаҳмии футболбозони Равшан ва гӯем ҳаракати ноҳамоҳанги онҳо дар дохили ҷаримагоҳ инҷо баръало эҳсос шуд. Фирдавс аз тоифаи он футболбозоне аст ки аз аут хело ҳам хуб тӯбро ба бозӣ медорад ва ин чизро ман чандин маротиба дар гузоришҳо махсусан ишора кардам. Шуруъ аз соли гузашта ҳамин ҳаракатҳои ӯ хело хуб дар майдон эҳсос мешаванд. бори дигар метавонед бубинед бинандагони арҷманд лаҳзае ки гол зада шуд, тамоми дифоъгарони дастаи Равшани Кулоб гӯё ки тамошобин бошанд дар ҳамон лаҳза ягон муқоимат накардан, ягон ҳаракати онҳо дида нашуд ва ҳамин тавр хатлон дар оғози рақобат дар дақиқаи 17-уми бозӣ тавонист дар ҳисоб ба пеш барояд ва умуман ҳисоби рақобати имрӯзаро боз кунад. аслан бол дар назардошти оне ки Равшан дар майдони худ бозӣ карда истодааст, ҳатто голи сардода шояд барошон он қадар гӯем таъсире расонад, ангезае диҳад ки онҳо дар идома хело фаъол шаванд. чун дида мешавад ҳарчанд тӯб дар ихтиёри футболбозони Равшан буд, аммо аз ҳуҷумҳои ташкил кардаашон он қадар хавфу хатар ҷониби дарвозаи Куае Готсен ба вуҷуд наомад. акнун аз ин ба баъд онҳо бо дар назардошти голе ки аз тури дарвозаи худ гирифтанд ҳатман талош хоҳанд кард то натиҷаи мусбиро ба қайд гиранд. агар дар майдон футболбозон ин гуна ангезаро пайдо накунанд, пас ҳатман мухлисоне ки дар ин варзишгоҳ ҳузур доранд Равшанро ҳама ҷиҳатта ташвиқ мекунанд барои анҷом додани ин кор. аз аут боз ҳам тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Фирдавс Алиназаров пас дод, ин дафъа як имконияти дигар ва бубинед зарбаи задаи Худоидод Узоқов бартараф шуд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи меҳмон аст. хуб, боло чӣ тавре мебинед инҷо ёрии тиббӣ зарур ба яке аз футболбозони дастаи Равшан. бори дигар метавонем ин ҳолатро бубинем. тӯб ба қисми шиками албатта Сафарали Каримов бархӯрд, дар натиҷа ин футболбози бо таҷриба каме осеб бардошт, аммо ҷиддӣ нест. бозиро идома доданаш мумкин. хуб, хатлон барои иҷро кардани зарбаи кунҷӣ навбати тайёрӣ мебинад. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ.
توپ در اختیار فوتبالبازان دسته مهمان باقی ماند. باز یک ارسال توپ و این وضعیت اکنون از جانب حسن رستموف برطرف کرده شد. پایده ویرانکنی از جانب خدایداد اوزاقوف و زود از هم دستش عذر میپرسد. من یادآور میشم که موسم گذشته در حیات دسته خطلون کرامتالله سعیدов بازی میکرد. من چند سال اخیر در حیات همین باشگاه هنرنمایی میکند. این نیم محافظتگر از این خاطر او با همدسته‌های با فوتبال اکثر فوتبالبازان دسته خطلون آشنایی خوب هم دارد و لحظه‌ای که برخورد بود این گویم از روی کدام یک خصومت یا بدبینی نسبت فوتبالبازان نیست، بلکه تنها یک لحظه بازی بود که هر دو فوتبالباز تلاش میکردند تا موقع بهتر رو پیدا کرده توپ رو به اختیار همدسته‌های خود برگردانند. فردوس علی نظرов پس نوبتی او خیلی هم خوب اینجا حرکت میکند. اکنون سنت‌الله اسماعیلов اما بعداً چطور میبینید پسی دادش بر نوریدین همروقلوف گویم رفتن نرسید. نم در حالی است که در کنار چپ سوربون افغانوف برای قبول پرتابی هم دستش و ادامه دادن هجوم تیاری میدید. توپ رو باز با سعید امیر برگرداندند. ادامه هجوم رو می‌بینیم با اشتراک فوتبالبازان دسته میزبان. شادیجان مرادوف پس به مرکز فرصت خوبی ضربه زنی پیدا می‌شود، اما در این لحظه عبدالرحمن ناظیمов نتوانست که ضربه راست جانب دروازه رقیب روان کند. دسته خطلون طول دقیقه بعدی اکنون کوشش میکند باز هم تحت رقم 2 بازی کند و آنها لحظه‌ای برای خود بسیار ضروری و مناسب، یعنی فرصت‌هایی که رقیب با قوه زیاد به هجوم میگذارد و در نیمه میدان خود موقعیت‌های آزاد میگذارد آن را انتظار میشوند. در بازی گذشته بر مقابل کلوب مرکزی ورزشی ارتش هم همین گونه بازی تیم مذکور را دیدیم، اما ارتشی‌ها از حد زیاد فشار آوردند در قسم دوم و نتیجه همین شد که حساب 1-1 مساوی جنببست گردید. اما اگر روشن همون بازی که قبلا بر مقابل دوشنبه داشت اونجا در قسم دوم بعد از سر دادن گل ها چگونه موقعیت های آزاد رو فراهم آورد برای رقیب، امروز هم به حریف نوبتیش اجازه داد، پس کاری خطلون باز آسان تر می شود. عبدالرحمن ناظیمov او هم با توپ است. نادیربک ابراهیموف ادامه هجوم رو توسط کنار چپ می‌بینیم. گزارش بسیار هم خوبی این فوتبالباز لیگنر، اما بعداً این وضعیت برطرف می‌شود. بازم فوتبالبازان روشن در بازیافت توپ فاولند. پس ناظیمov به کنار ادامه هجوم رو می‌بینیم. نادیربک ابراهیموف یک ارسال توپ به داخل جریمه‌گاه و کوای گوتسن همه را آرام می‌کند و خود توپ را اولین شده به دست می‌آورد. جا بعد از برخورد با کرامتالله سعیدов کمی لط برداشت دروازه‌بان، لیک فکر نمی‌کنم که این چندان جدی باشد. به هر حال داور برای احتیاط طبیبان دسته خطلون رو هم به میدان دعوت کرده ایستاده است. بار دیگر می‌توانید ببینید این لحظه را کمی با دستش البته حرکتی زیادتی داشت کرامتالله سعیدов در این لحظه. این چیز رو از صحنه تکراری دیدنتون ممکن، اما در مجموع قاعده ویرانکنی البته اینجا دیده نمی‌شود. چون به نظر می رسد که امروز با فرق از دیدار قبلی که در همین میدان خوجند رو قبول کرده بود روشن، شماره مخلصان کمتر است.
ва шояд ин танҳо оғози бозӣ бошад ва бо дар назар дошти оне ки ҳоло рақобат идома дорад, ҳатман боз мухлисони дигар ба варзишгоҳ ҳозир мешаванд ва дастгирии худро аз тими дӯстдоштаашон ҳамвора идома медиҳанд. агар қувваи мухлисон набошад, воқеан ба Равшан бисёр мушкил мешавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза. читавро мебинед дар ин лаҳза акнун барои қоида вайронкуне ки содир кард Хушбахт Миров, ба ӯ корти зард нишон дод довар. ба ҳариф расида натавонист ва то ҷои қасдан ҳам ӯро пешпо дод, бо ҳамин рафти ҳуҷуми ояндадори Равшанро халалдор кард футболбози мазкур. хуб, ду нафар дар девори дифои ҷо мегиранд ва ду футболбози дастаи Равшан бошад дар назди туб ҳастанд. вазъияти стандартӣ биёед бибинем ки дастаи мизбон чӣ гуна аз он истифода мебарад. хуб, ҳама мунтазири партоби туб аз ҷониби Сафаралӣ Каримов ҳастанд. иҷозат ҳам дода шуд. инҷо зарбароз ҷониби дарвоза ва бо ҳамин дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. хуб, корти зард ба футболбози дастаи Равшан бар хотири оне ки шояд баъд аз эътирозе ки ба ӯ баён кард довар, кадом сухани носазое ба забон овард ва ҳамзамон бо ин ҳолати пештар аз онро шумо худатон дидед ки онҷо барқасона нисбати дарвозабони ҳариф беэҳтиромӣ кард ва қоидаи бозиро Нодирбек Иброҳимов вайрон намуд. чун ин ҳолат бори аввал нест дар бозии имрӯза ки футболбозони Равшан махсус дар баробари дарвозабони ҳариф ҳамин гуна ҳаракатҳои ноҷоро пеш гирифтанд. қабл аз ин мо як вазъияти монанд ба инро бо иштироки Кароматулло Саидов ҳам дида будем. Нозимов бо тӯб идомаи ҳуҷумро метавонистем бубинем, аммо на, ин вазъият бартараф шуд. дар маркази майдон акнун футболбозони Хатлон бо тӯбанд. зуд имкони ба аксулҳуҷум фирор карданро онҳо ҷустуҷӯ мекарданд, лек дер шуд. бозигарони Равшан аллакай ба қафо баргаштанд ва мавқеҳои озод гузоштаашонро маҳкам намуданд. ба Сунатулло Исмоилов зарур буд ки дар лаҳзаи қаблӣ каме чобуктару тезтар ҳаракат кунад. Каримов ба канор пас медиҳад. имрӯз Кароматулло Саидов дар канори рости хати ним муҳофиза бештар пайдо мешавад ва дар он ҷо бозӣ карда истода аст. акнун боз як зарбаи дигар ва ин дафъа хавфнок аст зарбаи задаи футболбози дастаи Равшан. агар хотиратон бошад, чанд лаҳза пештар аз ин ҳам чунин як имконият барои футболбозони Равшан ва ҳатто аз масофаи наздиктар аз ин буд, аммо зарба хато рафт. ин дафъа Абдураҳмон Нозимов тавонист зарбаи рост равон кунад. одатан аз ҳамин гуна мавқеҳо зарба занан бисёр барои дарвозабонҳо мушкилиро пеш меорад ва ин мавқеҳоро дар майдон мавқеи 14 мегӯянд ки аксари ҳуҷумҳои ки ба гол оварда мерасонанд тавассути ҳамин минтақа содир карда мешаванд. ва дар ду маврид мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна футболбозони Равшан имконияти зарбазаниро аз анамин минтақаи 14 пайдо мекунанд. дифогарони Хатлонро зарур аст дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ эҳтиёткор бошанд, вагарна Равшан албатта метавонад аз ин фурсатҳои худ беҳтару гӯем хубтар дар лаҳзаҳои баъдӣ истифода барад. Фирдавс Алиназаров пас ба канори чап. Сорбон Афғонов бо тӯб. аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. натиҷаи бозии гузашта махсусан дар қисми якум сармураббӣ Ғайраталӣ Мираҳмадовро қонеъ намекард ва ӯ зуд дар оғози қисми дуюми бозӣ бар муқобили дастаи Душанбе якбора се футболбози дастаашро иваз карда буд ки он ҷо аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон Довудҷон Розиқов
инчунин Амирҷони Фаррухзод ва Зокир Абдулхайров баромада буданд ду бозии дастаро каму беш ҳам дигар карданд. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, мегӯяд довар. Бозӣ бояд идома ёбад, ҳарчанд футболбозони Хатлон дар ин бора фикри дигар доранд, аммо назари довар Амирҷон Хоркашев дигаргуна аст. ҳоло бубинед, танҳо 30 дақиқаи бозӣ пушти сар шудааст. ҳамон дарвозабони дастаи Хатлон аз ҳоло ба вақткашолкунӣ ба ислоҳ вақткушӣ даст мезананд. чунин ҳолатҳо дар футболи мо зиёд вомехӯранд. бинандагони арҷманд ва дастаҳоро зарур аст дар ҳамин гуна мавридҳо барои гӯем такрор нашудани онҳо талош кунанд. беҳтараш футбол бозӣ кардан зарур. ҳоло вақт зиёд аст. аз ҳамин лаҳза ба кашол додани вақт гӯем кӯшиш кардан шояд он қадар муносиб ҳам набошад. Нозимов бо топ. идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбозони Равшан мебинем. Пас ба канор. фурсати хубе аст ва дар ин лаҳза акнун партоби навбатии тӯб аз майдон берун мешавад. Шодиҷон Муродов ин дафъа партоби тӯбро анҷом дод. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. Шодиҷон бо ҳамроҳии Аваз Қамчинов акнун канорҳои худро иваз карданд. Аваз ба канори чап рафтааст ва Шодиҷон ба канори рост омада дар ҳуҷумҳои охир иштирок карда истоданд. боз як аксилҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони Хатлон ва бубинед чӣ гуна онҳо кӯшиш мекунанд аз ҳар як аксилҳуҷуме ки ба вуҷуд меоранд самаранок истифода баранд. ин дафъа футболбозони Равшан албатта халал расониданд ба ҳариф. дастаҳои мазкур тӯли 5 соли охир дар бозиҳои расмӣ боре ҳам бо ҳам рӯбарӯ нашуданд. бинандагони арҷманд ва агар мо ба рақобати охирини расмии дастаҳои мазкур таваҷҷӯҳ кунем, пас он рӯзи 18 сентябри соли 2016 барпо шуда буд ва дар майдони Хатлон дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд. Нодирбек Иброҳимов оло бо топ. вано гуфта намонад ки охирин бозӣ байни худи ин ду даста дар ҳамин майдон рӯзи 8 майи соли 2016 буд, яъне тақрибан 5 сол пеш аз ин, ва Хатлон дар ҳамон бозӣ 2-1 Равшанро мағлуб карда буд. яъне омори бозии охири дастаи Равшан дар баробари Хатлон он қадар хушбинкунанда нест. партоби навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. ҳоло фурсати зарбазанӣ пайдо шуд, аммо ин зарба рост ҷониби дарвоза намеравад. Кароматло Саидов шояд худ ҳам мунтазир набуд ки дар ин лаҳза имкони зарбазанӣ барои ӯ муҳайё мешавад ва ман ҳаракати нофаҳмо аз ҷониби футболбози мазкур дар ин лаҳза дида шуд. барои дастаҳои мазкур рақобати имрӯза дар соли 2021 дуюмин бозӣ аст. қаблан дар доираи мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишвар дар минтақаи Хатлон онҳо бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва ҳамон бозӣ ҳам ба фоидаи Хатлон чӣ тавре аз маълумотҳо бармеояд бо ҳисоби 2-0 ҷамъбаст шудааст. ҳоло барои Равшан албатта вақт ҳаст то ин ки ҳамон натиҷаҳои бозии охирро дар рӯёрӯӣ бар муқобили Хатлон дигар кунад. Абдураҳмон Нозимов. вақт хело ҳам зиёд. танҳо кӯшиш кардан зарур ва бештар ба ҳуҷум моилии худро онҳо бояд тавассути роҳандозии таркибу роҳиҳои ҷаззобу диданӣ нишон диҳанд. Асамо ба канор пас дод. Саидамири Саидаҳмад. паси навбатии ӯ ба марказ. Нозимов бо топ. боз як гузариши хуби ин футболбоз ва кӯшиш мекунад ба танҳои ҳуҷумҳоро ҷамъбаст кунад, аммо ин дафъа зарбаи задааш хело ҳам баланду ноаниқ буд. бори дигар метавонед бубинед ин сеюмин зарбаи футболбози мазкур дар ҷараёни дидори имрӯза аст.
танҳо яктоаш зарбаи рост буд ва ду кӯшиши дигараш бенатиҷа. албатта ба ин футболбоз ҳам баъзе вақт чунин ба назар мерасад ки мушкил аст, ӯ вариантҳои муносибро пайдо намекунад ва таваккалкорона ҷониби дарвозаи рақиб аз масофаҳои дур кӯшиш карда истодааст зарба занад. аксулҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи Хатлон. ҳоло хело ҳам хуб, туп дар майдон боқӣ монд, ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ. ин фурсат ҳоло бартараф нашудааст. Фирдавс Алиназаров зарбаи ӯ ва дарвозабон дар ин лаҳза акнун ин ҳолатро бартараф мекунад. Аммо бубинед, барои Рустам Ризоев инҷо ҳолати чандон мураккаб набуд, лек ин дарвозабони бо таҷриба ҳам тупро аз дасташ раҳо кард. такрори ин ҳуҷумро мо шумо метавонем бори дигар бубинем. дарвозабон албатта вазифадор аст дар чунин мавридҳо тупро ба дасти худ гирад, аммо Рустам каме фориғболӣ кард. Тоҳирҷон Тағоизода ва партоби туп ба сӯи ӯ. Боз ҳам як вазъияти дигари хавфнок инҷо ба вуқӯъ пайваст, аммо ба вақти футболбозони Равшан ин ҳолат бартараф мешавад. Хатлон кӯшиш карда истодааст дар имкониятҳое ки ба вуҷуд меорад албатта беҳтару хубтар истифода барад. Фирдавс Алиназаров, хело гузариши хуби ин футболбоз ва дар ин лаҳза акнун туп аз пои ӯ аз майдон берун шуд. акнун Фирдавс ба Кароматло Саидов халал мерасонад. барои Равшан ин танҳо дуюмин бозӣ аст ки онҳо дар майдони хонагии худ шаҳри Кулоб доир карда истоданд. Як бозии дигар дар сафар онҳо албатта барпо карданд. як бозии дигари хонагиашонро албатта онҳо дар сафар барпо карданд. ин хел гӯем дуруст мешавад ба он хотире ки варзишгоҳи хонагии даста барои қабули рақобати пешина бар муқобили Файзхан тайёр набуд ва ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барпо шуд. зарбаи задаи Саидамири Саидаҳмадро мо шумо дидем. довар ишора мекунад ки бозӣ бояд идома ёбад. аут ба фоидаи ки аст? аут ба фоидаи дастаи мизбон. Сафарали Каримов ва дар ин лаҳза бубинед тупро ба рақиб туҳфа мекунад ӯ. Абдураҳмон Нозимов боз ҳам дар маркази майдон тупро ба ихтиёри ҳамдастояш баргардонид. акнун Нодирбек Иброҳимов, гузариши навбатии ин футболбоз ва дифогари дастаи Хатлон аз удаи бартараф кардани ин вазъият баромад. вақте Нодирбек дар ҳолати хуб асту ба ӯ паси муносиб дода мешавад, ӯ тавассути канор имкон дорад суръатафзоии худро ба роҳ монад ва бо ин роҳ имкон ҳаст то ҳуҷумҳо албатта камбеш шакли хавфнокро ҳам ба худ касб кунанд. Каримов, партоби туп аз ҷониби ӯ, имконияти хуб буд, аммо зарбаро надидем. мусам дар бозёфти туп футболбозони дастаи мизбон фаъоланд. як ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ, довар чӣ ишора мекунад? бозӣ бояд идома ёбад. баҳсу мунозира инҷо зарур нест ва ҳоло футболбозони Хатлон имкон доштанд ки худ ба аксулҳуҷум фирор кунанд, аммо туп то ба Нуриддин Ҳамроқулов ба тавре ки ӯ мехост омада нарасид. эътирози мухлисонро худи шумо шунавида истодаед. ҳама гап дар сари он аст ки дар лаҳзаи қаблӣ мумкин туп ба дасти футболбози дастаи Хатлон расида бошад дар дохили ҷаримагоҳ. аз ҳамин сабаб чунин баҳсу мунозираҳо ба вуқӯъ пайвастанд. вале довар дар ин лаҳза ишора карда истодааст ки чунин ҳолат набуд. бале шубҳаҳо боқӣ мемонанд баъд аз ду саҳнаи такрорие ки мо шумо дидем. ҳоло футболбозони дастаи Равшан фишор меоранд ба довар, аммо ҳамон тавре мо шумо медонем дар лаҳзаи қаблӣ чӣ тавре дидед онҷо як футболбози дастаи Равшан каме пештар буд назар ба Фирдавс Алиназаров. шояд ҳамин масофаи гӯем кӯтоҳе ки байни ин ду футболбоз буд, ин чизро ба эътибор гирифт довар ва аз ҳамин сабаб дар лаҳзаи қаблӣ ба нуқтаи иҷрои зарбаи 11 метра ишора накард. мо шумо дар чандин бозиҳои байналмилалӣ ҳам шоҳиди ин гуна ҳолатҳои баҳснок мешавем, махсусан дар иштироки дастаи Истиқлол дар лигаи чемпионҳои Осиё. худи шумо дидед ки чӣ гуна вазъиятҳои буданд ки имкони таъин кардани пеналти буд, аммо доварон гӯё ин чизро нодида мегирифтанд ва таъин намекарданд. бори дигар ҳамин вазъият пешниҳоди мо шумо мешавад. Фирдавс Алиназаров дар ҳамон лаҳза ки бо Ҳасан Рустамов мубориза мебурданд дар масофаи бисёр наздик буд
ва шояд довар ҳамин омилро ба эътибор гирифт. Ман намегӯям ки ӯ инҷо ин вазиятро дид ё на, мумкин аст дида бошад ва танҳо бар ивази гӯем ҳолати дуюм хулосаи худро баровардааст. ҳоло довари марказ бо довари чаҳорум албатта дар ин лаҳза машварат карда истоданд бо Беҳрӯз Муртазоев. ҳарчанд Амирҷон Хоркашев бисёр довари ҷавон аст, бинандагони арзманд, ман ёдовар мешавам ки танҳо аз соли гузашта ӯ ба ҳакамии бозиҳои лигаи олӣ пардохт, аммо маълум мешавад ки ӯ ба ҳайси як довари ҷавони соҳиби истеъдод дар оянда имкон дорад худро хеле хуб нишон диҳад. албатта ба доварон пеш аз ҳама боварӣ ба худ ва қатъият дар майдон зарур аст, махсусан дар чунин бозиҳои калон вақте онҳо ба ҳайси сардовар таъин мешаванд. ин чиз нақши бисёр муҳим дорад. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза. акнун аз сӯи футболбозони Равшан ва худи футболбозони ин тим ҳам дарк мекунанд ки қоидаи вайронкунӣ инҷо буд. биёед бубинем Бенҷамин Асамоа аз ҳамдасташ Абдураҳмон Нозимов болотар изҳори норозигӣ кард ки маҳз ӯ иҷозат дод то футболбози дастаи Хатлон ҳаракати худро ҷониби дарвоза идома диҳад ва қоидаи вайронкунӣ нисбати Суннатло Исмоилов сурат гирифт. дар ҳафтаи гузаштаи рақобатҳо Хатлон аз вазъияти стандартӣ, яъне аз зарбаи ҷаримавии мустақиман тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо карда буд ки он кор бо иштироки Суннатло Исмоилов ба чашм расид. имрӯз ҳам ин футболбоз чунин як имконияти хуберо дар бозӣ бар муқобили ҳарифи навбатӣ пайдо мекунад. ҷолиб ин аст ки чӣ гуна Хатлон аз ин вазъияти стандартӣ истифода мебарад. зарбаи ростро мо шумо мебинем ё ин ки тавассути бозигузорӣ Исмоилов зарба мезанад ба ҳар ҳол ва дарвозабон бо мушкилӣ бартараф кард. хело зарбаи худро беҳтар кардааст Суннатло Исмоилов аз вазъиятҳои стандартӣ ва ин дафъа ҳам бубинед ба дарвозабони ҳариф мушкили зиёде эҷод кард ӯ. дар дерби Хатлон замин дар қисми якум рӯйдодҳои қобили таваҷҷӯҳ хело зиёд буданд. акнун идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбозони дастаи Равшан мебинем ки Ае Готсон то ба охир инҷо мубориза мебарад ва довар ҳамоно ишора карда истодааст ки танҳо аут аст инҷо, яъне қоидаи вайронкунӣ дар ду лаҳзаи қаблие ки буд дида намешавад. бори дигар метавонед бубинед ин лаҳзаро. акнун барои мо шумо ҳамин саҳнаи такрорӣ нишон дода мешавад. муборизаи дарвозабон бо футболбози ҳариф аз гӯем тақрибан вуҷуд надоштани эътирози ҳам футболбозон ва ҳам мухлисони Равшан метавон хулоса кард ки он ҷо ҳолати баҳснок набудааст. ба ҳар ҳол Асамоа тӯбро аз ҳариф пинҳон мекунад ва бо ҳамин ин вазъият бартараф мешавад. вале дар ин байн қоидаи вайронкунӣ ҳам буд аз ҷониби бозигари Хатлон. читавро мебинед Нуриддин Ҳамроқулов дар баробари ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард, ҳарчанд баъдан худи ӯ ҳам эътироз баён карда истодааст нисбат ба Асамоа. дар қисми якум дигар вақт хело кам боқӣ монд барои Равшан, аммо онҳо ҳоло фауланд. лаҳзаи баҳсноки охирин барои мо шумо бори дигар пешниҳод карда шуд. воқеан ҳам дар ин ҷо чунин ба назар мерасад ки футболбозони ҳар ду даста қоидаи бозиро
вайрон карданд, аммо бо сабаби оне ки Асамоа бо ту буд қоида вайронкунӣ маҳз аз ҷониби футболбози дастаи Хатлон ба эътибор гирифта шуд. хуб, қисми якум хотима ёфт, дақиқааш вақти асосии он. акнун чанд дақиқа вақт илова мешуда бошад? 3 дақиқа ба мо ишора карда истоданд ки 3 дақиқа вақт илова шуд. футболбозони Хатлон тӯбро гирифтанд. Ҳамроқулов бо тӯб ва нисбати ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. корти зард дар дасти довари марказ ва ба Саид Амири Саид Аҳмад. акнун ӯ корти зард нишон медиҳад. ҳамон лаҳзае ки албатта тӯб аз футболбози ҳариф гирифта шуд, барои мо шумо бори дигар нишон медиҳанд ки Шодиҷон Муродов тӯбро аз даст дод ва баъдан ҳамдастааш барои тӯбро баргардонидан маҷбур шуд қоидаи бозиро вайрон кунад. корти зард инҷо ба Саид Амири Саид Аҳмад ба хотири оне ки ҳуҷуми ояндадори рақибро манъ кард ва иҷоза надод ки онҳо аксил ҳуҷуми худро ба роҳ монанд, аз ҷониби довар нишон дода шуд. партови навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ин лаҳза чӣ тавре мебинед тӯб аз майдон берун мешавад. Кароматулло Саидов паси ӯ ба канор. имрӯз Холмурод Назаровро мо хело кам дида истодаем ки ба ҳуҷумҳо пайваст шавад. акнун шояд дар дақиқаҳои охир каме фаъолии муҳофизатгари канориро ҳам бубинем. Нодирбек Иброҳимов паси бисёр ҳам хуб аз ҷониби ӯ, аммо фурсати зарбазанӣ пайдо намешавад ва бо ҳамин Равшан Азизов ин вазъиятро бартараф кард. Асамоа пас ба марказ. Нозимов бо тӯб. Абдураҳмон ба канори чап пас медиҳад. идомаи ҳуҷумро мебинем ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. нофаҳмӣ байни футболбозони дастаи Равшан боис бар он мешавад ки аз имкони идома додани ин ҳуҷум онҳо маҳрум шаванд. фишори футболбозони Равшан хело ҳам хуб инҷо таъсир мерасонад, аммо имконияти зарбазаниро онҳо ба таври бояду шояд истифода накарда истоданд ва бубинед чӣ гуна эътироз баён кард дарвозабони Хатлон ба ҳимоятгарони дастааш ва воқеан ӯ ҳақ дорад дар ин гуна лаҳза, чун дар охири қисми якум онҳо каме фориғбол мешаванд ва қариб буд ки ба ҳариф имкони хуби голзаниро фароҳам оранд. бо ҳамин қисми якум бинандагони арҷманд ҷамъбаст шуд. ҳисоб 0-1 ба фоидаи дастаи Хатлон аст ва ҳоло дар ин бозӣ ман бовар дорам ки рӯйдодҳои зиёде мо шуморо интизор фикр дорам баъд аз чанд лаҳза вақте қисми дуюми рақобат шурӯъ мешавад мо шумо боз ҳам як бозии ҷолибу диданиро бо иштироки дастаҳои мазкур мебинем. ҳоло бошад каме истироҳат мекунем.